камолиддин собиров, муовини мудири мактаби деҳаи сомониёни Исфара, аз сӯи қирғизҳо дар марз шадидан латукуб шудааст. ӯ ҳоло бо сару рӯи захмӣ дар шифохонаи марказии ин шаҳр бистарист. Набихон Набиев, директори мактаби 64 деҳаи сомониёни Исфара гуфтааст, ки Камолиддин Собиров ҳангоми мактабравӣ аз сӯи як гурӯҳ қирғизҳои сокинони деҳаи Куктош мавриди зарбу лат қарор гирифтааст. бино ба гуфтаи мудири мактаб, ин ҳодиса баъд аз зуҳри 1 декабр замоне рух додааст, ки Собиров барои ҳамроҳии худ бурдани хонандаҳо ба мактаб мерафт, вале қирғизҳо пеши роҳаш баромада ӯро шадидан латукуб намуданд. дар натиҷаи ҳамлаи қирғизҳо сару рӯй, гӯш ва пойҳои Камолиддин Собиров сахт захмӣ шуданд, гуфт Набиев. Камолиддин Собиров ҳоло дар шуъбаи осебшиносии шифохонаи марказии шаҳри Исфара бистарӣ аст. муовини мудири мактаби 64 деҳаи сомониёни ҷамоати чоркӯҳи шаҳри Исфара гуфт, тақрибан соатҳои 14 баъд аз зуҳри рӯзи гузашта барои ҳамроҳии худ бурдани хонандаҳо мактаб мерафт, аммо вақте аз миёни деҳаи наздимарзии Куктош мегузашт, як гурӯҳ қирғизҳои сокинони ин деҳа сари роҳаш баромада ба ӯ дарафтоданд. онҳо бадхашм буданд ва танҳо мақсадашон ин буд, ки маро латукубу захмӣ намоянд. онҳо тақрибан 15 нафар буданду гурӯҳи маро латукуб намуданд, гуфтааст Собиров. дар натиҷаи ҳамлаи қирғизҳо сару рӯй ва гӯши муовини мудири мактаб дарида ва қафаси синаву пойҳояш низ сахт захмӣ шуданд. ӯ ҳоло дар шифохона таҳти назорати табибон қарор дорад. ин бори аввал нест, ки сокинони назди марзии Куктоши ноҳияи Ботканди Қирғизистон болои шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин минтақаи марзӣ ҳамла мекунанд.